Тиргон дар баробари идҳои Саддан, Наврӯз ва Меҳрубон маҳз бо шарофати соҳиби истиқлолии кишвари азизамон зери сиёсати хиратмандонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо такя ба суннатҳои таърихӣ эҳё гардида мардуми шарафманди тоҷик онро бо ҳисси хештаншиносӣ ва ифтихор аз ватану ватандорӣ бо баргузории чорабиниҳои гуногуни фарҳангию маърифатӣ таҷлил менамоянд. Дар муассисаи давлатии боғи Ирами шаҳри Душанбе бо иштироки ёрдамчии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеа муовини сарвазири мамлакат вазири кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон меҳмонони хориҷ ва намояндагони мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии вилояти Хатлон ҷашни Тиргон бо баргузории иди зардолу ва намоиши хушкмеваҳои Тоҷикистон дар сатҳи баланди миллӣ гузаронида шуд ки дар ин тадбири фарҳангӣ кишоварзону фаъолзанони шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон низ дар радифи дигар намояндагони шаҳру ноҳияҳои мамлакат ширкати фаъолона карда маҳсулоти кишоварзии меваҳои тару тозаи ватанӣ ва дигар анвои зарурии хос ба ҷашни Тиргонро пешниҳоди меҳмонони дохил ва хориҷ намуданд. با تشبوس پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمون که این ایدها از قبیل مهرگان، صده، نوروز و تیرگان که امروز ما خود ایدی تیرگان رو از نو احیا نمودیم که این همه از برکت‌های استقلالیت و وحدت ملی سرچشمه میگیرد. кишоварзони вилояти Хатлон бо орустани дастурхони идона ва пешниҳоди тамоми номгӯи маҳсулот ва меваҳои гуногуни тару тозаи хеш бори дигар вилояти аграрӣ будани Хатлонро на танҳо ба сокинони ҷумҳурӣ балки ба меҳмонони хориҷ низ муаррифӣ намуданд. Тиргон дар ҳақиқат ҷашни марди деҳқон аст ки он аз аҷдодонамон то ба имрӯз омада расидааст. муассисаи давлати хоҷагии ҷангали вилоят дар иди Тиргон тамоми маҳсулотҳое ки аз хоҷагии ҷангал яъне аз ҷангалзорҳо ҷамъоварӣ карда мешаванд аз қабили олучаи кӯҳӣ, худ, чормағз, бодоми талх ва дигар маҳсулотҳо мо ҳамаи ҳаминҳоро дар вақти мувофиқ ҷамъоварӣ мекунем ва дар ҳамин хел чорабиниҳо оварда пешниҳоди мардум мекунем. гуфтан ба маврид аст ки Тиргон ҷашни тобистонаи миллати тоҷик буда ба давраи ҷамъоварии ҳосил ва гузарондани кишти такрорӣ рост меояд. Ниёгони миллати кӯҳанбунёди тоҷик аз гузашта ба обу замин эҳтироми хоса доштанд ва барои гирифтани ҳосили баланд пайваста талош мекарданд. сари вақт ҷамъоварӣ кардани ҳосили расида, кӯмак ба якдигар дар иҷрои корҳои саҳроӣ, обёрӣ кардани зироат, омӯзиши таҷрибаи пешқадам, муттаҳидӣ ва шукри осудагӣ намудан маҳаки асосии ҷашни Тиргон мебошад. ҷашни Тиргон ба рӯҳу равони одамон таъсири нек мерасонад ва некию накӯкорӣ, рӯшноию зебоӣ ва дӯстию самимиятро миёни сокинон афзун мегардонад. ба андешаи мутахассисони соҳаи кишоварзӣ, боду ҳавои имсола ба хоҷагидорону деҳқонон дар самти кишту парвариш ва ҷамъоварии зироати киштшуда имконияти хуби меҳнатиро фароҳам сохт ки онҳо тавонистанд дар ин муддат ба таъмини амнияти озуқавории кишвар саҳмгузорӣ намоянду дастурхони сокинони вилоят ва ҷумҳуриро бо маҳсулоти истеҳсолнамудаи хеш пур кунанд. зимни гузарондани ҷашни Тиргон ноҳияҳои Дӯстӣ, Носири Хусрав, Ёвон, Шаҳри Туз, Қубодиён, Ҷайҳун, Ҷалолиддини Балхӣ, Хуросон, Абдураҳмони Ҷомӣ, Леваканд ва дар маҷмӯъ тамоми шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон дар ин ҷашни ҷумҳуравӣ бо дастовези хуб баромад карда беҳтарин тухмиҳои маҳсулоти кишоварзӣ ва меваҳои тару тоза ва хушкнамудаи вилоятро на танҳо пешниҳоди сокинону меҳмонони ҷумҳурӣ балки ба хориҷиён низ муаррифӣ карданд ки шоистаи таҳсину офарин аст. ногуфта намонад ки дар баробари кишоварзон, занону бонувони фаъоли вилоят ҳунарҳои дастии хешро ки тараннумгари фарҳангу тамаддуни миллати кӯҳанбунёди тоҷик буд пешниҳод карданд. خیلی که میبینید در چورابینی ایدی تیرگون زنانی فعالی ولایت ختلون چنین دستاوردهای زیبا آوردن، مثلا با کشیده‌دوزی ها، با سبد های گوناگون، با دوری ها، با خیلی پاپوری ها و چورابینی با یکجایگی با محصولات های نانی، کلچه ها، ارزوق ها و چورابینی و فعالانه اشتراک میکنیم. ما خرسند از آن هستیم که این چورابینی های فرهنگی معرفیگری فرهنگ ملت تاجیک می باشد. баргузор намудани ҷашнҳои таърихӣ аз ҷумла Саддан, Наврӯз, Меҳргон ва Тиргон ин эҳтиром гузоштан ба унсурҳои табиат, тарғиби сулҳу дӯстӣ, муаррифии имкониятҳо, омӯзиши таҷрибаи якдигар ва дар ин асос баланд бардоштани ҳосили зироати кишоварзӣ мебошад. ҷашнҳои дар боло зикршуда ба ташаккули фалсафаи зиндагӣ мусоидат намуданд. дар замони бархурди тамаддунҳо ҳифзи арзишҳои фарҳангӣ аҳамияти муҳим касб кардааст. фарҳангу тамаддуни миллати тоҷик тадрижан ба як ҷузъи нерӯманди тамаддуни башарӣ мубаддал гардид ва мардуми саодатманду сарбаланди тоҷикро бо заковату ҳувияташ ба ҷаҳониён муаррифӣ кард ки
ин ҳама аз заҳмату талошҳои пайвастаи пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон шаҳодат медиҳад. Оинаҳои миллӣ маҳз дар замони соҳибистиқлолӣ эҳё гардид ва мақоми умумимиллӣ гирифт. То ин вақт мардуми сарбаланду саодатманди тоҷикистон се ҷашне ки таҷлил мекарданд садам марбути зимистон, баҳор, наврӯз ва тирамоҳ меҳргон буд. Тиргон чорумин ҷашнест ки бо шарофати истиқлоли давлатӣ ва талошҳои пайгиронаи роҳбари давлат эҳё мегардад ва он дар тобистон таҷлил карда мешавад. ҷашнҳои миллӣ моҳияти ҷомеасозӣ, ваҳдату созандагӣ, диду идеалҳои некбинӣ, садоқат ба инсон, замин ва меҳнатро ифода мекунад. Тиргон аз ҷумлаи ҳамин гуна ҷашнҳои кӯҳани миллати тоҷик аст ки дар тобистон таҷлил мегардад ва ҳамагонро барои меҳнати садоқатмандона, ҷиҳати зиндагии пурсаодат ва ваҳдату ягонагӣ ҳидоят менамояд. Дар қисмати фарҳангии ҷашни Тиргон намояндагони ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баромад карда аз таърих ва пайдоиши ҷашни Тиргон ва дубора бо заҳмату талошҳои фарзонафарзанди миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бори дигар ёдоварӣ карда ҳамагонро ба ин ҷашни фархундаи таърихӣ табрик гуфтанд. ҷиҳати иштироки фаъолона дар ҷашни Тиргон ва муаррифии молу маҳсулоти хос ба ин иди ниёгон мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон соҳиби дипломи дараҷаи 1 гардида дар ин радиф барои иштироки фаъолона ва муаррифии бештари маҳсулоти ватанӣ, кооперативҳои истеҳсолӣ ва як қатор хоҷагиҳои деҳқонӣ ва ноҳияҳои Ховалинг, Муъминобод, Қубодиён, Шаҳри Туз ва Ёгони вилояти Хатлон бо сипосномаи Вазорати кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе сарфароз гардонида шуданд ки ин ифтихори роҳбарият ва масъулини шаҳру ноҳияҳо ва хоҷагидорону кишоварзони вилояти Хатлон мебошад. дар фарҷом ҳунармандони Вазорати фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон бо суруду таронаҳои ватандорӣ хотири меҳмонону иштирокчиёни ҷашни Тиргонро болида сохтанд.